салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Шараф Медиа. имрӯз мо тасмим гирифтем ки дар бораи яке аз қаҳрамонҳои филми «Қавл» Фотеҳ ба шумо маълумот диҳем. барои пешрафти кори мо шумо дар комментария фикру ақидаи худро нависед ва дар видео лайк гузоред ва инчунин дар канали Шараф Медиа обуна шавед ва дӯстонатонро даъват намоед. барои ин дастгираматон ташаккур зиёд ба шумо тамошои ба фароғат хоҳонам. Бурак Севинч 1 апрели соли 1985 дар шаҳри Истанбули Туркия ба дунё омадааст. ӯ яке аз беҳтарин ҳунармандони турк мебошад. ҳарчанде ки Бурак дар Истанбул ба дунё омада бошад ҳам, вай ҳаёти кӯдакиашро дар шаҳри Зонгулдак гузарондааст ва инчунин мактаби онҷоро низ хатм кардааст. падари ӯ дар кӯни ангиш кор мекард. бобо ва амаки Бурак мусиқӣ менавохтанд ва аз ҳамон сабаб Бурак Севинч дар синни 11-солагӣ ба мусиқӣ шавқу ҳавас пайдо намуд. пас аз хатми мактаб Бурак Севинч ба донишгоҳи техникии шаҳри Истанбул ба номи Юлдуз дар факултети санъат ва дизайн ансамблҳои мусиқӣ дохил мешавад. ӯ қариб тамоми асбобҳои мусиқиро навохта метавонад. баъди муддате Бурак Севинч ба олами синемо дохил мешавад. ӯ пас аз ҳунарманд шуданаш мусиқиро тарк накард ва ҳаёти худро бе мусиқӣ тасаввур карда наметавонад. Бурак Севинч аввалин маротиба соли 2012 дар силсила филми Бабам Инҷир нақшофарӣ кардааст. 1 августи соли 2015 Бурак Севинч бо як ҳунарманде бо номи Ширин Гилавуз оила барпо мекунад, яъне хонадор мешаванд. Бурак бисёртар ба варзиш шавқу ҳавас дорад. ӯ инчунин бозиҳои варзишӣ ба монанди баскетбол, волейбол ва гандболро дӯст медорад. Бурак Севинч соли 2012 дар силсила филмҳои Бабам Инҷир ва боз дар силсила филми Айролум бо тахаллуси Юсуф нақшофарӣ кардааст. соли 2013 ӯ дар силсила филмҳои Ҳаба Ҳаят ва боз дар силсила филми Ону Чок Севдим бо тахаллуси Ҳасан нақшофарӣ кардааст. аз соли 2013 то соли 2015 ӯ дар яке аз силсила филмҳои машҳур бо номи Куртлар ва Деси Пусу, яъне Водии Гургондом бо тахаллуси Тимур нақшофарӣ кардааст. соли 2015 ӯ дар силсила филми Эвли Афкели бо тахаллуси Ҷиҳа нақшофарӣ кардааст. соли 2016 ӯ дар силсила филмҳои Антон Солияр бо тахаллуси Оғоз ва боз дар силсила филми Дунерсе Сенилгил нақшофарӣ кардааст. соли 2017 бошад ӯ дар силсила филмҳои Маҳалле ва боз дар яке аз силсила филмҳои машҳур бо номи Соз яъне Қавл бо тахаллуси Фотеҳ нақшофарӣ кардааст. соли 2019 бошад ӯ дар силсила филми Маке бо тахаллуси Ҷем нақшофарӣ кардааст. соли 2020 бошад ӯ дар силсила филмҳои Кирмизи Ода ва боз дар силсила филми Насибсез Олур бо тахаллуси Гогҳан нақшофарӣ кардааст. дӯстони азиз, инак мо ба анҷоми барнома расидем. барои пешрафти кори мо шумо дар комментария фикру ақидаи худро нависед ва дар видео лайк гузоред ва инчунин дар канали мо обуна шавед ва дӯстони худро даъват намоед. барои дастгираматон ташаккур зиёд. хайр та барномаҳои дигар. худо ёру мададгоратон бод.